Салом, Зебо. Салом, Омина. Ту ба мактаб намеравӣ чӣ? Наметавонам. Барои чӣ? Падарам мегӯяд, ки духтарро чию хонданаш чӣ? Кору бори хона бисёр. Хубаш ба модарат ёрӣ деҳ. Худат хоҳиши хондан дорӣ? Мехоҳам, вале Омина, биё, дер шуд охир. Ҳозир. Ман бояд равам, дугона. Аҷаб духтарони хушбахте. Ояндаи ман чӣ мешуда бошад? Салом, Омина. Салом, Зебо. Чӣ ҳол дорӣ? Шукр, хубам. Аз дарс омадед? Ҳа. Дарсҳоят чӣ хел? Нағз. Имрӯз муаллима туро пурсид. Маро пурсид? Баъд чӣ гуфтӣ? Гуфтам, ки падарат хоҳиши хондани туро надорад. Омина, медонӣ чӣ? Ман мактаб ва муаллимаҳоямро бисёр ёд кардам. Хондан мехоҳам. Мехоҳам маълумоти олӣ гираму дар оянда соҳиби касб шавам. Вале падарам ҳамаи орзуҳоямро барбод дод. Ором шав, дугонаҷон. Сад афсӯс, ки на ҳама падарҳо мисли падари ту фикри фарзандонашонро мекунанд. Ӯро барвақт ба шавҳар медиҳанд ва ояндаи духтарашонро ҳатто як бор ҳам фикр намекунанд. Мактабро ёд кардӣ, а? Ҳа, учаҷон. Барои чӣ падарам намехоҳанд, ки ман хонданро давом диҳам? Бачам, падарат марди деҳқон, фақат дар фикри замин аст. Пешравии зиндагиро дар кори замин мебинад, на дар хондан. Лекин ман мехоҳам, ки хонам. Орзу дорам, ки дар оянда муаллима шавам. Фикр мекардам, ки баъди мактабро тамом кардан ба донишгоҳи омӯзгорӣ дохил мешавам. Вале афсӯс. Шабат хуш, модарҷон. Чӣ? Модарҷон, шумо чӣ кор мекунед? Бачаам, рав, субҳонаатро хӯру ба мактаб рав. Охир падарам иҷозат намедиҳанд ку. Ман имшаб бо падарат суҳбат кардам. Ба ростӣ? Иҷозат доданд? Ҳа, аз имрӯз метавонӣ ба мактаб равӣ. Чӣ хел хуб! Омина, ҳо, Омина. Ҳа, Зебо, тинҷӣ аст? Падарам иҷозат доданд, ки дарс равам. Чӣ хел нағз! Акнун ҳар рӯз якҷоя ба дарс меравем, ҳа? Бале, рафтем, боз дер накунем. Салом, падарҷон. Салом. Аз куҷо омадӣ? Аз дарс. Аз дарс? Кӣ иҷозат дод? Модарам гуфтанд, ки шумо иҷозат додед. Рав, либосатро иваз куну аз пайи кори хона шав. Падарҷон, охир Рав, гуфтам, аз пеши назарам. Дадаш, ба шумо чӣ шуд, ҳа? Сарам дард мекунад, фишорам баланд шудааст, чӣ? Биёед, Гулноз духтари акай Ҳасанро биёрам. Ӯ духтури хуб аст. Ака, фишоратон баланд аст. Ҳоло ба шумо якду дору медиҳам. Ҳатман онҳоро истеъмол намоед. Ман пагоҳ, ки аз кор баргаштам, боз аз ҳолатон хабар мегирам. Дадаш, диден, Гулноз ҳам мисли духтари худамон духтари деҳот аст. Мактабу донишгоҳро хонда, Соҳиби маълумоти олӣ шудааст, дасташ ба ҳама мерасад, ӯро ҳамагон иззату эҳтиром мекунанд. Ин ҳама аз рӯи илму дониш аст. Агар зан босавод бошад, ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ хор намешавад. Барои ҳамин моне духтарамон хонаду мисли Гулноз соҳиби маълумот шавад. Медонам, бе иҷозати шумо ман ӯро ба мактаб равон кардам, вале шумо маро фаҳмед. Ман ин корро ба хотири фарзандамон кардам. Гапат дуруст, очаш. Нағз кардӣ, ки Зеборо ба мактаб равон кардӣ. Бигзор хонаду соҳиб маълумот шавад.